Салом алейкум бародаро, хуш омадтон ба канали ман. Якте лайк занитон, подписация фаромӯш накунтон бародаро. Ҳамин якте лайк аз шумо ҳичи барои ин видео паҳншавиш. Илтимос якте лайк монтону гӯш кунтон бародаро. Ҳамин акоманда 1000-тами, 1500-тами ва изофами ҳай прессшон. Ин ду хел прессай. Пресси якум дарби беда алаф аралаш беда ҳай. Сони пресси ана ҷармаки ҷаварӣ мегӯдку ҳамун маҳинаш. Ду хел пресси хошокай мана ду хел. Боз як хел дига мегӯяд барои гӯсфандо кросян ва ям тайёр мешавад имрӯз пага. Янтоқдор, янтоқу алаф аралаш барои гӯсфанд. Мана номери телефон экранада ҳай бародаро. Албатта занг занитон кадомаш маъқул бошад аком бигӯитон. Нархи инаш 25 сомон ани ҷаварӣ прессаш, ани ваяш 22 сомон, ани инаш 25 сомон. Мана бо телефон кунтон, албатта экранада номерашон ай телефон кунтон бо ва ё ки мисол савол ҷавоб кара коротон ҳал кардан мумкин. Барои дастгириятон якҷаҳон ташаккур. Яктами лайкамутон подписация фаромӯш накунтон. чизе ки фурӯшӣ ё харидорӣ бишавад канали мо ёфта метавонтон. Барои дастгириятон якҷаҳон ташаккур. Миннатдор. худо нигаҳбонтон бошад бародаро.